Ассалому алайкум. Ман Қосимов Абдунабӣ ҳастам. Мавзӯи навбатии мо мавзӯи нӯҳум аст. Ин классификатсияи маълумот ба воситаи методи гамма-таснифгар. Нақшаи дарси мо аз чунин пунктҳо иборат мебошад. Худи бо худи гамма-таснифгар шинос мешавем. Истифодаи гамма-таснифгар барои муайян кардани муаллифи матн, истифодаи гамма-таснифгар барои муайян кардани забони матн ва натиҷаҳои дигаре, ки дар асоси гамма-таснифгар ба даст омадаанд, ҳамин натиҷаҳоро шумо нишон медиҳам. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки мафҳуми гамма-таснифгар, яъне ки гамма-классификатсия пайдо шуд аз тақрибан соли 2016 ё 2017. Байни ҳамин солҳо дар вақти тадқиқот, ҳангоми муайян кардани муаллифи матн, ҳангоми муайян кардани муаллифи матн ҳамин методи нав пайдо шуд, ки ман бо ҳамроҳии устодам Усмонов Зафар Ҷураич ҳамин методро пешниҳод кардем. Дар дарси гузашта кластеризатсияи маълумот бо методи ҳамсояи наздик буд, ки дар он ҷо ман фарқи байни классификатсия ва кластеризатсияро гуфта гузаштам. Классификатсия, яъне ба синфҳо ҷудо кардан дар асоси бо омӯзгор ё бо устод мегӯяд, ва кластеризатсия бошад, ба синфҳо ҷудо кардан бе иштироки омӯзгор мебошад. Барои ин методи ҳамсояи наздик истифода бурда мешавад, гуфтем. Акнун барои ба синфҳо ҷудо кардан бо омӯзгор бошад, яке аз онҳо, яке аз он методҳо ин гамма-таснифгар аст, ки гамма-таснифгар, чӣ хеле ки гуфтам, дар байни солҳои 2016-17 ҳангоми тадқиқот барои муайян кардани муаллифи матни номаълум дар забони тоҷикӣ ба миён омадааст. Ҳозир бошад, гамма-таснифгар барои ҳалли якчанд масъалаҳои дигар истифода шуда истодааст, ба монанди муайян кардани забони матн, муайян кардани шифри ихтисос, УДК ва ғайра. На танҳо барои коркарди матн, балки барои коркарди коди барномаҳо, тасвирҳо, овозҳо ва дигар объектҳо истифода шудаанд. Ба ман маълумот расид, ки гамма-таснифгарро дар Русия, дар Москва, аниқтараш дар шаҳри Москва, олимон ҳозир барои муайян кардани ё ин ки пешгӯӣ кардани қурби асъор истифода карда истодаанд. Яъне ки аллакай татбиқи худро ҳамин метод ёфтааст. Акнун гамма-таснифгар, методи гамма-таснифгар чӣ хел кор мекунад? Гамма-таснифгар, албатта ки, пеш аз он ки ҳамин методро мо истифода намоем, бояд объекти тадқиқот ё объекти лозимаро бояд гирифтан лозим мешавад. Баъди он ки объект, мисол, матн бошад, баъдан аз ҳамин объект элемент ҷудо карда мешавад. Баъди элементро мо ҷудо кардан, басомад ё ин ки цифровой портрет ё симои рақамии ҳамин объектҳо ташкил карда мешаванд. Мана, дар ин ҷо формулаш оварда шудааст, то дарозии м гирифта метавонад. Агар мо бо ҳарф кор карданӣ бошиму матн бошад объекти тадқиқоти мо, м мо баробар мешавад ба 35. Бо ҳарф дар забони тоҷикӣ 35 то аст ин м. Агар бо пробел бошад, м мо мешавад 36 то. Басомади относительный частота мегӯяд, яъне ки чанд омади мутлақи мо баробар аст ба як. Суммаи ҳаминҳо мешавад як. Баъдан расстояние, масофаи байни ҳамин объектҳо ҳисоб карда мешавад. Ана масофа бо формулаи гамма классификатор ва дар асоси масофаи ҳисоб кардашуда Фарзият гузошта мешавад. Фарзият чунин аст, гипотеза мегӯяд: гамма ягона аст, агар аз ҳамин ҳамаи масофаҳо чунон гаммаеро ёфтана мо лозим аст, ки ҳамаи масофаҳо аз ҳамин гамма хурд бошад. Масофаи як муаллиф байни масофаҳои объектҳои як муаллиф. Объектҳои муаллифашон гуногун бошад, гамма якҷинса нест, ғайри якҷинса аст. Ҳамин гамма ҳама масофаҳо калон мешавад. Ҳангоми муайян кардани ҳамин ҳолатҳо таъсирнокии гамма ҳисоб карда мешавад. Мана ин бо формулаи зерин. Дар ин ҷо n0 ҳамаи масофаҳои дида баромада шуда, сум n h бошад, яъне суммаи неоднородных пар текстов мегӯяд, гаммаҳои ғайри якҷинса, n бошад общее число пар текстов коллексия мегӯяд, ҳамаи масофаҳои дар матн буда. Бо воситаи ҳамин формула таъсирнокии гамма ҳисоб карда мешавад. Албатта ки дар ин ҷо бояд қайд кард, ки барои ҳисоби гамма формулаҳо низ пешниҳод карда шудааст, ки аз мақолаҳои ман ва мақолаҳои устод бо номи гамма классификатор дискретных случайных величин ё классификатор дискретных случайных величин дар Google поиск дода, дар Google кофтуков карда, мақолаҳо гирифта, ҳисоби формулаи гаммаро чӣ хел ҳисоб мекунанд, метавонед аз он ҷо дастрас намоед. Мана симои рақамии матн, чӣ хеле ки гуфтем, бо формулаи зерин ҳисоб карда мешавад ва масофаи байни объектҳо бошад бо формулаи зерин. Ҳозир чӣ хеле ки фаҳмондам, яъне ки ҳамон мисол матни як, тексти якум ва тексти дуюм, мана тексти як, тексти ду, матни як, матни ду, матни якум ва дуюм дар ин ҷо бо формулаи зерин масофаашон ҳисоб карда мешавад, яъне онҳо минус карда мешаванд ҳамаи онҳо. Ин накопительный суммаи онҳо минус карда мешавад, баъд максимуми онҳо ёфта мешавад, баъд ба ро м тақсими ду зарб карда масофа ҳисоб карда мешавад. Матнҳо, чӣ хеле ки гуфтем, матнҳои тексти якуму дуюм якхела ё якҷинса номида мешавад, агар ҳамаи масофаҳо аз гамма хурд бошад, ва гамма гуногун аст, агар ишора шавад, ки ҳамаи масофаҳои ҳисоб карда шуда аз ҳамин гамма калон бошад. Албатта, барои тадқиқот мо матнҳо барои коркард гирифтем аз назми классикӣ, яъне ки аз назми классикон барои тадқиқот мана матнҳои зеринро гирифта шуд, ки Рӯдакӣ ду асар, адабиёти пароканда, қасоид. Инҷа бо аз сабаби он ки барои таблица нишон додан инҳо текстҳои дароз ҳастанд, ба мо душворӣ меорад, мо ҳамин ҳам номи муаллиф, ҳам номи асарро кӯтоҳ кардем ва кӯтоҳ карда шуда ҳозир дар намуди ҷадвалҳо вомехӯрад. Ин маънои ҳамон кӯтоҳ карда шудаи авторҳо ва ар Абу Абдулло Рӯдакӣ аст, ап бошад абёти пароканда, қасоид қема. Объёми матн 22,2 килобайт будааст. Ҳамин адабиёти парокандае ки мо коркард кардем, албатта ки 22,2 килобайт будааст. Фирдавсӣ, Саъдии Шерозӣ, Ҳофизи Шерозӣ, Ҷалолиддин Румӣ аз панҷ автор, панҷ муаллиф аз назми классикӣ гирифта шуд. Аз назми муосир бошад Абдуҷаббори Суруш, Аминҷон Шукӯҳӣ, Сафиева Фарзона Турсунзода, Мирзо Турсунзода. Насри муосир бошад Зоҳир Муҳаммадиев, Шакурӣ, Саттор Турсун, Садриддин Айнӣ гирифта шуд. Аз тадқиқотҳо ва дар ҳангоми ҳисоби гамма, ҳисоби гамма байни ҳамин асарҳо чунин шуд, яъне ки масофаи ҳозир байни ягон маълумоти ҷадвалии дигар ояд, ман гаммаро боз мефаҳмонам, ки чӣ хел ҳисоб карда мешавад. Мана дар асоси симои рақамии матнҳои гуногун Таъсирнокии мана маълумотҳо ёфта шуд, ки барои поэзия классический мегӯяд, назми классикӣ, таъсирнокии мана 100%-ро ду биграмма, триграмма ва триграмма бо пробел, бо сеграмма бо пробел дод. Барои назми муосир бошад, мана якчанд симои рақамии дигар. Барои назм, насри муосир бошад, мана эффективность мегӯяд, таъсирнокии баландро мана симои рақамии зерин доданд. Мана маълумотҳо оиди интихоби маълумот, интихоби объёми матн, мисол, шумораи калима, шумораи символҳо. Барои тадқиқот аз ҳамин матнҳо бо ҳамин шумораҳо гирифта шуд, ки барои таъсири ҳамун гамма таснифгарро фаҳмидан аз сари оғози асари Дохундаи Садриддин Айнӣ маълумотҳо барои тадқиқот гирифта шуд. Мана аз сар, мобайн ва охири асар. Барои маълумот гамма таснифгарро боз ҳам фаҳмидану боз ҳам тафтиш намудан ва ба шумо маълум кардан, асарҳои узбекӣ, бо асарҳои узбекӣ низ маълумот вай гузаронда шуд. Маълумотҳо пешниҳод карда мешавад. Барои асарҳои узбекӣ мо чунин асари шоиру нависандагонро гирифтем. Мана маълумотҳо, гамма таснифгар чунин натиҷаро дод моба. Ва албатта ки мо дар ин ҷо муқоисакунии гаммаи тоҷикӣ ва гаммаи узбекиро овардем, ки бо воситаи униграмма дар гаммаи мо ҳудуди зеринро доро шуд. Мана ҳудуди зеринро доро шуд, ки эффект, таъсирнокӣ барои ҳамаи симои рақамӣ, ҳам барои забони тоҷикӣ, ҳам барои русӣ шуд 100%. Ин закономерность мегӯяд, закономерность ҳои ё маълумотҳои зеринро мо чунин. Аз ин ҷо агар мо мушоҳида намоем, маълумотҳои, маълумоти гаммае ки дар забони тоҷикӣ гирифтем, дар забони тоҷикӣ ва дар забони узбекӣ гирифтао мо наздик аст, яъне ки гуфтан мумкин, ки ягона аст. Ва ин аз чӣ шабоҳат медиҳад? Аз он ки матнҳои забони тоҷикӣ ва узбекӣ хеле наздиканд. Ва дуюм, гуфтан мумкин аст, ки шумораи ҳарфҳои мо низ баробар бошад. Мумкин аз ҳамин сабаб маълумотҳои ин гамма наздик бошад, ки дар забони узбекӣ 35 то аст, дар забони тоҷикӣ низ 35 то ҳарф дида мешавад, ки мана маълумоти ҳам узбекӣ, ҳам тоҷикӣ хеле наздик дода истодааст. Барои муайян кардани забони матн мана гамма мо якчанд маълумотҳо гирифта шуд, ки барои маълумотҳо масофаи байни матнҳои коллексия, мисол, барои боз ҳам шумо фаҳмиданатон, ман гамма таснифгарро на танҳо барои муайян кардани муаллифи матн, балки барои муайян кардани забони матн низ гуфта мегузарам, нишон медиҳам, ки чӣ хел ҳамин гамма таснифгар кор мекунад. Дар ин ҷо барои вай нишон додан ба шумо гамма таснифгар панҷ забон гирифта шуд, ҳар як забон дутогӣ матн: забони англисӣ, немисӣ, баъд ва испанӣ, итолиёгӣ ва франсавӣ. Аз ҳар як забон дутогӣ матн гирифта шуд. Симои матн, албатта ки, мешавад ин басомади вохӯрии ҳарфҳои лотинӣ аст. Дар ҳамаи забонҳо ҳарфҳои лотинӣ вомехӯрад. Бо ҳарфҳои лотинӣ муқоиса карда шуд, ки мана масофаи байни объектҳо, байни ҳамин асарҳо ҳисоб карда шуд. Мана масофаи байни объектҳо. Баъди он ки масофаи объектҳо ҳисоб карда шуд, гамма ёфта шуд. Гамма чӣ хел ёфта мешавад? Ман барои оддӣ шудани шумо ба кор ман боз бо воситаи ҳамин таблица нишон медиҳам, ки гамма чӣ хел ҳисоб карда шуд. Мана ҳамаи он масофаҳое, ки фонашон серый ҳаст, бо ранги хокистарранг ранг карда шудааст, мана 1, 2, 3, 4, 5, инҳоро ҷудоӣ мемонем, ҷудо мекунем. Ин мешавад ин байни. Барои чӣ ҷудо мекунем? Барои он ки ин байни масофаҳои як забон аст. Мана англисӣ, мана ин немисӣ байни немисӣ, испанӣ байни испанӣ, итолиёвӣ байни итолиёвӣ ва франсавӣ байни франсавӣ аст. Ҳамин масофаҳоро ба як тараф ҷудо мекунем, онро аз рӯи камшавӣ ҷобаҷо мегузорем, яъне ки аз ҳама калонаш боло, баъд то охира мебиёд. Баъдан ин масофаҳоро, масофаҳое ки байни забонҳои гуногун ҷудо мекунем, баъди он ки ҷудо кардем, инро аз рӯи зиёдшавӣ ҷобаҷо мегузорем. Баъд баъди он ки аз рӯи зиёдшавӣ ҷобаҷо гузоштем, мо муқоиса мекунем ҳамун ба маълумоти болонгӣ. Мана аз рӯи вай дидем, ки аз ҳама калон ин 0,083 ё 32 мегӯянд, ё 33, ё 0,1353 аз ҳама хурдтарин байни ин он ячейкаҳое, ки фонашон сафед аст, байни забонҳои гуногун медиҳад. Мана ҳисоб, ана ҳамин диапазонро гирифта, дар байни ҳамаи ҳамин ададҳо муқоиса кардем, ки агар аз ҳамин хурд бошад, ҳамаи ҳамин масофа, ҳамаи ҳамин масофаҳои додашуда хурд бошад, яъне ки чӣ будааст? Ин муаллифаш як аст. Мана аз ҳамин диапазони ҳудуди гирифтаи гамми мо муқоиса мекунем, ки муаллифаш гуногун, ҳамаш хурд аст. Значит, аз ин ҷо меояд, ки ҳамаш кор кард. Ҳамаи бояд муаллифашон гуногун калон бошад, фарзияте ки ҳозир пештар дидем. Албатта ки агар нигоҳ кунем, ҳамаи ҳамин масофаҳо аз ҳамон калон аст ва таъсирнокӣ, албатта ки, 100% хатогӣ дида нашуд. Ва ҳолати зеринро бо матни сеюм тафтиш мегузаронем. Ин дуюм матн аз интернет, боз матни сеюмро мегирем ва тафтиш мекунем, ки ҳамин гуфтаҳои мо оё дуруст аст ё гуфтаҳои мо нодуруст аст. Мана масофаҳое, ки ҳисоб кардем, мо ҳисоб кардем, ҳамаи онҳо мана дар манбаи маълумот мо чӣ дорем? Як, ду, се, чор, панҷ забон дорем. Ҳар як забон бо ду матн дар манбаи маълумот сабт шуданд. Мана сеюм матнро гирифта, мо тестирование мегӯянд, санҷиш мегузаронем, ки бо ҳаминҳо мувофиқат аз ҳама масофаи наздикро доранд ё не. Албатта ки агар мо нигоҳ кунем ҷадвалро, ҳамаи онҳо хурданд. Ё ва як забони дигар барои тест гирифта шуд, ки ин забони романӣ аст, румынский язык мегӯянд. Румынский язык текст гирифта шуд бо баъз, лекин дар манбаи маълумот нест. Мо тафтиш кардем, аз ҳама наздик испанский, итальянский дод, яъне ки ани дар интернет агар хонем, дар китобҳо омадааст, ки забони испанию забони италиянӣ ба гурӯҳи забонҳои румынский язык дохил мешавад ва барои ҳамин наздик додан мумкин аст. Ва агар нигоҳ кунем ҳамин масофаҳоро, ҳамаи ҳамин масофаҳо аз қимати гаммаи ёфтаи мо калон ҳастанд. Калон бошанд, ин маънои онро дорад, ки онҳо низ дар баъзе маълумоти худро надоранд. Ва масофаи барои муайян кардани авторефератҳо истифода кардан мумкин. Мана мо натиҷаҳои дигар ба истифода карда метавонем. Барои стили авторҳо истифода кардан мумкин аст. Мана барои муайян кардани стили авторҳо, услуби авторҳо. Натиҷаҳои таҷрибавӣ, мисол, дар маълумотҳо агар шумораи забонҳо, шумораи матнҳо зиёд шуда рафтан гирад, гамма ба як адад наздик мешавад ва мана таъсирнокии гуногунро. доро мебошад, таъсирнокии гуногунро доро аст. Мана, ҳангоми иваз кардани алфавити матн, он таъсири он ба тартиби алфавит таъсирнокӣ ба гамма таснифгар мерасонад. Мана, маълумотҳоро дида истодем, ки мана, аз рӯи ABC ё CBA, аз рӯи частоташ агар нигоҳ кунем, гаммаҳо тағйир ёфтанд, то ҳатто таъсирнокии онҳо тағйир меёбанд ва ғайра. Ин буд оиди гамма таснифгар ва шумо дар интернет, дар Википедия низ «гамма классификатор дискретных случайных величин» гуфтагӣ статья ман гузоштагӣ ҳастам, аз он ҷо дохил шуда хонда метавонед ва аз он ҷо боз ҳам модели математикиша хонда, барои коркарди маълумот, ба классҳо ҷудо кардан, зеҳни сунъӣ ва барномаҳои компютерӣ истифода карда метавонед.